салом алейкум, бо шумо ҳастам хукукшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи маъюбон аст. маъюбони зиёд ба ман саволҳо додед. ана акнун метавонед ки гӯш кунед аз аввал то охири видео ва истифода баред. нафароне ки агар дар оила маъюб доред ё ҳамсояи шумо хештабори шумо маъюб аст, метавонед ин видеоро дида ба онҳо кӯмак кунед, дастгирӣ кунед, ба онҳо фаҳмонед. мана имрӯз дар Яндекс медароем, ба воситаи телефонам даромада мешавад, ба воситаи компютерам менависем ки дар Яндекс иттиҳодияи миллии маъюбони тоҷикистон. анам хел менависем, дидед, иттиҳодияи миллии маъюбони тоҷикистон. инро дар Яндекс задем, анам хел зер мекунем, анам хел саҳифа мебарояд. дидед, дар саҳифа, дар фейсбук саҳифа доштаанд ин иттиҳодия, яъне ки саҳифашон дар фейсбук саҳифа будааст. мана бинед, шумо метавонед дар фейсбук регистратсия кунед дар ин саҳифа ва мо ҳозир мебинем ки почтаи электронии онҳоро мана ёфтам. ҳамагон бояд донед ки электрони почта бояд ҳамагон дошта бошед. ин бениҳоят чизи зарур аст, ба шумо лозим аст, ба шумо фоида меорад. вақте инро зер кардем, ана мебарояд саҳифаи асосӣ. диде, национальное объединение инвалидов Таҷикистона. мана дар саҳифаи асосӣ бинед, рӯзои корӣ аз душанбе то ҷумъа аз соати 9 то 16. мана электрони почта, мана бо электрони почта ман нишон додам. мана электрони почта, ана ин телефоне ки истифода мебаранд, доим занг мезанед ва саволҳои худро медиҳед. мана ин саҳифаи асосӣ аст. дидед, ин саҳифаи асосӣ аст. ҳозир суроғашро ба шумо мегӯям, нависта гиред. мана шаҳри душанбе, кӯчаи Неъмат Карабаев 60. мана телефонош + 992 37 234 97 48 + 992 37 234 97 46. мана ин бо почтаи электронияш бо такроран нишон дода истодам. ана ин суроға адресоша ба шумо гуфтам. ана мози бисёриҳо мегӯянд ки мо дар минтақаҳои дурдаст ҳастем, ҳамагон наметавонем ба душанбе равем, арзу шикоят кунем ё ягон проблемаи худро ҳал кунем. шумо ба ягон ҷо наравед. дар ҳар як минтақа шахсони масъулро вобаста кардан нисбате ки ба инвалидон маъюбон кӯмак кунанд. шумо ҳуқуқи худро ки намедонед, аз ин лиҳоз намедонед ки дар куҷоан киянд. мана фарз кардем филиали навиштагӣ ҷоя дидед, филиали анамия зер мекунед. вақте ки зер кардед, ана ҳамиҷа шумо ай куҷои тоҷикистоне ҳаст. мана шаҳри душанбе босед, мана шаҳри душанбе, ана дидед, яъне ки шаҳри душанбе наисе. мана зикри худоев асадулло, рақами телефон мана 2349748. мана рақами телефон баромад. ана бинед ки шаҳри душанбе бо бохтар аст, мана кулоб аст, мана ёвон ҳаст, хусрав аст. ана бинед, фарз кардем мана кулоб, мана кулоба ёфтем. ана бинед, мамлакати Абдулхайр, мана рақамои телефонаш дидед. фақат ҳаминро фаромӯш накунед ки дар тамоми минтақаи Тоҷикистон, мана бинед, дар тамоми минтақа, мана Бухтар, Кулоб, Ёвон, Хусрав, Вахш, Шаҳртӯз, Қабодиён, Ҷайҳун, Балхи, Хӯросон, мана Балҷувон, Ҳамадонӣ, Данғара, Роғун, Турсунзода, мана Ҳисор, Лях, Шаҳринав, Варзоб, мана Файзобод, Рудакӣ, мана Хуҷанд, Масчо, Ғафуров, Бобоҷон Ғафуров, Питамин, Исфара, Истаравшан, Ашт, Бустон, Гулистон, мана Рӯшон. дидед, ҳаминҷа ҳамаш мана кормандои ҳамун масъул ҳастан бо рақамҳои телефони мана. ҳамашон рақамҳои телефоношон ҳаста. дидед, ҳамаш рақамҳои телефоношон аз душанбе сар карда, мана бинед, ҳамаи рақамҳои телефоно ҳаста. марҳамат, метавонед ки дар кадом минтақае бошед, корманди масъулро меёбед, рақами телефоноша меёбед, бемалол муроҷиат мекунед. яъне ки давлат, ҳукумат барои инвалидон шумо инро донед ки барои инвалидон яъне ки табобати ройгонро пешниҳод кардааст. яъне барои инвалидон маъюбон имтиёзҳое ки нафақаи хуб мана бо ба наздикӣ ҳаҷми нафақа зиёд шуд. ғайр ин барои инвалидон яъне ки барои рафтан сайёҳат ба курорт санаториёҳо яъне ки имтиёз додааст ки ҳамин имтиёз барои маъюбон бошад. ғайри ин барои ҳамин маъюбон инвалидҳо яъне ки табобат бепул аст, дар беморхонаҳо хобондан бепул аст, ҳатто доруҳо бояд бепул шаванд ва зиёд имтиёзҳо яъне ки давлат ба ҳамин маъюбон додааст. ғайр ин аз давлатҳои дигар яъне ки кӯмак карда мешаванд маъюбони тамоми ҷаҳон, яъне ки дар асоси конвенсия
маблағҳо ҷудо мекунанд, равон мекунанд ба давлатҳо ки ҳамон маъюбон дастгирӣ шаванду кӯмак шаванд. барои ҳамин ҳар як маъюб ҳуқуқи худро донед, муроҷиат кунед. рақами телефон додам, мана суроғаҳоро навистам ва дар минтақаҳои шумо ҳастанд кормандои масъул, ба онҳо муроҷиат кунед. шумо ба тариқи ариза муроҷиат кунед, ариза пешниҳод кунед, ду ариза якташа гиранд, якташа имзо монда ба шумо диҳанд. вақте ки проблемаи шуморо ҳал накарданд, албатта метавонед ба ҷумҳурӣ муроҷиат кунед ва зина ба зина метавонед ки муроҷиат кунед. барои ҳамин фақат ҳуқуқи худро донед ки инвалид чӣ ҳуқуқ дорад, давлат бояд чӣ кӯмак расонад ба инвалид, ба маъюб, чӣ қадар нафақа бояд гирад, чизро ройгон гирад аз давлат. ҳамаи чизро бояд ки шумо яъне донед инвалидо, маъюбо. барои ҳамин муроҷиат кардед. видеоро аз аввал то охир гӯш кунед. худо ҳеҷ касро инвалид накунад, аммо дар ҳамсоягӣ шумо агар инвалид бошад, хешу табори шумо ё бегона ҳам бошад, шумо агар ки ин видео ба шумо лозим набошад, яъне ки инро фаромӯш накунед ки мумкин ба ягон кас лозим мешавад. мумкин ин видео ба нафаре аст ки ба шумо муроҷиат мекунад, проблемае дорад ва метавонед рақами телефон ва суроғаро ба ӯ диҳед ва ӯ яъне ки худаш муроҷиат мекунаду мушкили худро ҳал мекунад. дар амони худованд бошед. бо шумо буд ҳуқуқшинос Ширин Иброн ва хоҳиш мекардам яъне ки лайк гузоред. лайк барои мане, лайк класс барои ки аст? барои ки видео зиёд мешавад, паҳн мешавад. бо кӣ мебинад? ҳамон маъюбон мебинанду истифода мебаранд. кӯмаки шумо ба ҳамон маъюбон зиёдтар мешавад, чунки ниҳоят зиёд маъюбон ба ман муроҷиат мекунанд. бовар кунед, дили кас реш мешавад ки аз тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат мекунанд. аксарияти онҳо бемор ҳастанд, аксарияти онҳо шароит надоранд, аксарияти онҳо бепарастор ҳастанд, аксарияти онҳо бехонаву бедар ҳастанд. дар ҳамин саҳифаҳои интернетӣ бисёр аст ки мо аз номи онҳо менависем ва муроҷиат мекунем ки дастгирӣ шаванд. барои ҳамин ин видеоро пешниҳод кунед, фиристонед, падилица кунед, то ки дигарон бидонанд ки ба куҷо муроҷиат кунанд, ҳуқуқи худро аз киҳо талаб кунанд. дар амони худованд бошед.